дар ин контейнер мо ҷирғот медозем. ҷирғотҳои мо ҷирғотҳои хонагӣ бисёрам хеле як маззаи аҷоиб доранд. Ин қадар ҷирғота рехтему, намак медозем ба хости дил. Бисёре бад намедозем, шӯри бад нашава. Ҳамин 2 қошиқчаи майда басе. баъди вай обуна мерезем. Айран бояд на ғафс бошад, на тунуки бад бошад ё набошад. Барои ҳамин қадар ҷирғот мода фикр мекунем ки анами қадар об басам даҳай. баъд аз ин кришкаша маҳкам мекунему. Ананахел мезанем. дар инҷо айрани мо хушку якдоштаст. Сахт. баъд аз 2-3 дақиқа анахел якҷо кардан айрани мо тайёр. чӣ хеле ки гуфтум, айран бояд на тунуки бад бошад, на ғафси бад бошад.